коррупсия ва даст задан ба ҳолатҳои коррупсионӣ зуҳуроти номатлуб аст ки эътимоди мардумро ба зиндагӣ коста мегардонад. ҳамзамон барои рушди иқтисодиёти кишвар хатари ҷиддӣ ворид менамояд. истифодаи ғайримақсадноки маблағҳои давлатию ҷамъиятӣ шароит фароҳам меорад ва дар маҷмӯъ боиси поймолшавии ҳуқуқи инсон, ба амал омадани ҳолатҳои коррупсионӣ ва заиф шудани пояҳои ахлоқии ҷомеа мегардад. ҳар яки моро мебояд аз ин ҳолатҳо худро дар канор гирем ва нагузорем ки ҷомеа аз ин зуҳуроти номатлуб зери хатар бошад, иброз доштанд баромадкунандагон. воқеан ҳам ҳар як шаҳрванди ҷомеаи имрӯзи мо вазифадор аст ки дар асоси салоҳияти корӣ ё касбии хеш аз ҳолатҳои коррупсионӣ дур бошад ва ҳар як шаҳрванд я ҷавони имрӯзи мо бояд огоҳ аз он бошад ки маҳз ана ҳамин ҳолатҳои коррупсионӣ боиси он мегарданд ки баъзан корҳо дар амал дуруст татбиқ карда нашавад. аз ҳамин лиҳоз ҳар як фарди ҷомеаи имрӯзи моро зарур аст ки барои ҳамин пешгирӣ намудани ҳолатҳои коррупсионӣ ва даст назадан ба ҳолати мазкур маълумотҳои муфассал дар худ дошта бошанд ва талош намоянд ки барои рушд ва пешрафту шукуфоии ватани азизамон аз ҳамон имконият ва сарчашмаҳои илмии худ самаранок истифода намоянд. ҳамзамон дар ҳамоиш иброз гардид ки имрӯзҳо миёни сокинон масъалаҳои арзӣ вуҷуд доранд ки аҳли ҷомеаро бетараф гузошта наметавонанд. аз ҷумлаи пешгирӣ шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, терроризму экстремизм, даст задан ба ҳолатҳои коррупсионӣ, ҷинояту ҷинояткорӣ ва қонуншиканиҳо мебошанд. ин нуқтаро намояндаи раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи бохтар таъкид дошта гуфт ки масъалаи таълиму тарбияи насли ҷавон ва эмин нигоҳ доштани онҳо аз ҳар гуна ҳодисаҳои номатлуб, ҷалби онҳо ба хонишу илмомӯзӣ ва ҳунарандӯзӣ яке аз масъалаҳои аввалин дараҷа дар назди роҳбарияти донишгоҳ ва кулли омӯзгорону аҳли профессорон ва олимон қарор дорад. онҳо пайваста кӯшиш менамоянд ки дар вохӯрии суҳбатҳо дар машғулиятҳои тарбиявӣ вобаста ба масъалаҳои мубрами рӯз, аз ҷумлаи шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои террористию экстремистӣ, ҷинояту ҷинояткорӣ, пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ ва як қатор масоили ҷойдошта корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. кормандони раёсати агентии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи бохтар дар пешгирӣ намудани ҳодисаҳои даст задан ба ҳолатҳои коррупсионӣ, ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ, пешгирии ҳодисаҳои номатлуб ва шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ дар байни ҷавонону наврасон тадбирҳои заруриро роҳандозӣ карда истоданд. намояндаи раёсати агентии давлатии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи бохтар бо мисолҳои равшану возеҳ аз таърихи гузаштаи пурифтихори миллати тоҷик иқтибосҳо оварда ба саволҳои олимону аҳли омӯзгорон ҷавобҳои аниқу саҳеҳ доданд. ҳасанзода гулизор, далери шариф, фирӯзи ҳусейн, ахбор, шаҳри бохтар.